мехчагул чӣ рамз дорад? дар фарҳанги замони муосир мехчагул ба ранги мубориза ва инчунин аломати дафн табдил ёфтааст. дар бисёр фарҳангҳои аврупо мехчагул чун тӯмор барои дӯстдоштаҳо хизмат мекунад. ҷавон дар рӯзи никоҳ ба арӯси худ як мехчагули сурх дода гуфтанист ки тайёр аст арӯси худро ҳифз кунад. ва духтарон ҳангоми ба хизмати ҳарбӣ рафтани дӯстдоштаашон ин гулро тақдим мекарданд, то онҳо саломат баргарданд. мехчагули сурх рамзи муҳаббати беандоза аст. сафед бошад рамзи ишқу поки беолоиш. инчунин барори кор ва ранги гулобии мехчагул бошад рамзи ғамхорӣ мебошад.